дар як парваришгоҳи ҳайвонҳои ваҳшӣ дар чин бабрҳои сибирӣ ба шикори паррандаҳо ва агар парранда набошад ба сайди дронҳо ё худ ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин шавқи зиёд доранд. як фарқ ҳамин аст ки вақти парранда ба чанголи онҳо меафтад тановули хубе доранду вақти дронро дандон мезананд ҳавопаймои бидуни сарнишин оташ мегирад.有一个要弹跳的一个启示，趁着这时候你就一定要把飞机挪开。把小飞机当成猎物追逐时，老虎们霸气侧漏，它们的雄姿也征服了远道而来的游客。严冬已过，初春将至，天气暖和之后，老虎们将不再需要吃那么多来